ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳр ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. Боварӣ дорам ки бародар мошини дилхоҳда меёи ба нархи дастрас. Наворо то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман об нашавед дӯстон, ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузаронанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародарон миннатдорем. Фикротон ҳатман дар комментария нависен. гапа зиёд намекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубли 154 сомонӣ тоҷикӣ рафте. Якум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2114 бародаро, соли барориш 2004, кузуфи хетчбек, рангаш сафедай, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯям мотор, коробка 100%, ҳуҷҷатош 7 моҳи дигар ҳастай, электропакет дора, ҳамаш тайёрай, фавран мефурӯшем гуфтай. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб бародар, нақша боша гуфтастай 16000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 102000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ин мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1996, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳои солонат дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародар, нақша боша гуфтастай 8500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 54000 рубл. марҳамат бародарон, мошини арзонтар хурс кардем. ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештар ва иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ин мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F бародаро, соли барориш 1997, кузуфи хетчбекай, ранг боша кабутай, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародар. қарор дорад мошин дар ноҳияи Ёвон, нақша боша гуфтасай 30000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 192000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар рафти навор, дар давоми навор хетчбекҳои арзонам ҳастай дӯстон, тамошо кунед. аидам арзоншам дорем. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class, соли барориш 1995, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, гуфтай фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародар. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтастай 28500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 182000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунем. ва бародари азиз ногуфта намонем ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд ва моро равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1994, кузуфи универсал, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега рамаш кафидагӣ варид нестай, балонош навай. мошин полни губкават кадагиай, хулоса камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародар, нақша боша гуфтасай соҳибаш 22000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 141000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтай арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz V201, соли барориш 1990, кузуф седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотори сечка задаги 1.8 простояй, гази евро 4 дорад, 4 балони нав дорад, дисково нав, срочно фурӯхта мешавад. гуфтай қарор дорад мошин дар шаҳри Бухтар бародаро,
нархша боша гуфтеса 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 154000 рубл харидори ане боша савдо мешавад. Баромад барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Мошини хубае даст натен. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1994 кузов хетчбек мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка механика. Мошин дар ҳолати хубае гуфта кондитсионер дорад ҳуҷҷатош 1 моҳи дига ҳастад балонош навай срочно фурӯхта мешавад гуфта қарор дорад мошин дар шаҳри Ҳисор бародаро нархша боша гуфтаста 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 179000 рубл бо харидори аниқ боша гуфта вариантҳои худтона пешниҳод кунед гуфта арзон мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем белони ҳаштум боз як Opel Astra F дига фурӯшӣ дорем соли барориш 1997 кузови хетчбек мотор 1.6 ранг боша сабз сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад чашкиёш тоза пеш қафо кондитсионер дора электропак дора ҳуҷҷатош то 3 декабр ҳаста фавран фурӯхта мешавад гуфта қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтеса 26500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 170000 рубл нархи охирша гуфта барои нархаш мақсад занг назанед пасту баланд накунед охирону нархшаи бародар илтимос карда марҳамат бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. инҳо мошини фурӯши мо ҳаст ваз 21099 соли барориш 2002 кузов седан ранг боша золотисти мотори 1.5 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 100% раҳм мегардад гуфта фақат мешини ҳай мекунӣ срочно сум дар кора мефурӯшум гуфта қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нархша боша гуфтеста 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 77000 рубл харидори ане боша савдо мешава алиша мешава. барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед вариантҳои худтона пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст ваз 2110 соли барориш 2006 кузов седан ранг боша серебристи мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро шумо метавонед маълумоти бештара занг занед ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва нархи мошина боша гуфтеса бародаро 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 86000 рубл харидори ане боша гуфта марҳамат занг занед дӯстони азиз барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст ваз 2199 соли барориш 2002 кузов седан ранг боша сиёҳ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика. мошин гуфта сасиян зурай краскаш навай ҳуҷҷатош пӯчидагай 4 балони 90% дора коробка мотор зурай ягон 2110 ё ягон 2112 боша алишам мекунем гуфта вариант алиши дора марҳамат нархша боша гуфтеса 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 83000 рубл марҳамат дӯстони азиз барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 кузови хетчбек ранг боша сабз мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад хадавои 100% кондитсионер надора гуфта срочно фурӯхта мешава қарор дорад мошин дар шаҳри Хуҷанд бародаро нархша боша гуфтеса 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 179000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзон мешава алиша мешава вариантҳои боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем белони 13 Daewoo Lacetti соли барориш 2005 кузов седан ранг боша серебристи мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш
фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. қарор дорам мошин дар шаҳри ваҳдат нарша боша гуфтест 30,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 192,000 рубл. марҳамат гуфта дар ҳамин номеро имо ватсап дорум, нависен ё занг занем. дар номером кор намекунад, фақат нависен, занг занед дар имо ватсап. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар дарёфт кардан дар ватсап ё имои бародар занг занед ва маълумоти бештара хидиси бародар дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки моро дастгирӣ кардед, то охира тамошо кардед навора. ва бародари азиз, ногуфта намонем ки мо ҳар рӯза видеои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ву шумо бошад. хайр.